Вақте ки сар мешава ҳисобу ҳасаб, арши илоҳиро мемонанд, ҳазрати одам аз ӯ тараф мемонанд ва одаморо ҳисоб мекунанд. Ва як нафарро мегӯянд ба тарафи дӯзах баред. Ҳазрати одам мегӯяд мехе арақҳои калон калон мекунад, обои дидааш мерезад. Мегӯяд ман ёро халос карда наметавонам. Муҳаммад дар куҷо аст ки биё ёро халос кунад? Муҳаммадро фарёд кард. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам меояд пеши малоикаҳое ки бояд ӯро тарафи дӯзах, ира набарем дӯзах. Ҳазрат худат медонӣ моро Худо чӣ хел таъриф карда ки ҳар гапе бигӯ мо гапшо мегирем. Мегӯяд ҳазратҷон ҳамин хел дасти чапаш хатириш ҳамин қафа тарафи арши Худо нигоҳ мекунад. Мегӯяд Худои ту маро ваъда карда будӣ ки ман туро дар бораи умматҳоят розӣ кунӣ. Худои ман розӣ нест, ё дӯзах мехоҳам. Ёро халос. Аллоҳ мегӯяд дубора ҳисобшон мекунад. Ҳисобиро аз сар кунад. Вақте ҳисоб мекунанд, фақат савобоша ҳисоб мекунанд, хатоиҳоро недиганд. Тарафи ҷаннат мегӯянд бубаремаш, аммо одам мегӯяд як дақиқа гӯсе ман қатъиян одам гап зан, ин ки буд маро аз оташи ҷаҳаннам халос кард. Бародар ту ки ҳастӣ маро халос кард, маро намешиносӣ. Ман Муҳаммад расулуллоҳ. Ҳарчанд мегӯянд тарафи ҷаннат бар, мегӯянд бесе ман қак тамошо кард. Медонед мо чӣ хеле пайғамбар дорем? Мо уммати ки ҳастем медонед? Ҳанамо пайғамбар орзу кард кош ки мо медидем. Кош ки ин орзуро мо мекардем ки медидем. Тарафи ҷаннат рафтеси аз тараф пайғамбар пешвоз мекард. Ҳавзи Кавсар аст. Расулуллоҳ мегӯяд як қатра агар Аллоҳ насибтон кунад, ҳамуқа гармии қиёматаш бо ташна намемонад. Тасаввур бикун, рафтести бихоҳӣ ки бо ҳамун зарфу пиёлаҳо аз ҳамун ҳавз бихӯрӣ, ҳазратҷон зарфу пиёларо уса кунад ба дастошо бигӯяд биё ай дастои ман аз ин об бинӯш. Чӣ неъмати бузург аст баро. Кори Худо беҳикмат нест. Агар ҳоло Расулуллоҳ дар ин маҳфили мо мешид, чӣ мепурсидеш? Чӣ мегуфтеш? Аз Расулуллоҳ чӣ хоҳиш мекард? Шояд ба муҷарради дидан ҷонмонро ба Аллоҳ таслим мекард. Шояд чашмомон тоқати тамошош надошт, шояд қалбмон аз ҳаракат мемонд. Худои худат ваъда карда ки ҷаннатиҳо ҳар хоҳише дошта боша иҷро мешавад. Худоё агар дар тақдирмон ҷаннат аст, моро бо ҳамаи акомон ҷаннат бубахш. Мо як бора аз ҷаннат иҷозат бидиҳед, бо Расулуллоҳ суҳбат кунем. Дарди дилмо набугем шуд. Ҳамин қабл бигем ки Муҳаммад туро дӯст медорам. Ту барои мо аз ҷонмонам азизтар ҳастӣ. Акои ма, додарои ма, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд бисёр шунаванда аз гӯянда зиёд амал мекунад. Агар шумо ҷаннат рафтем, маро надидӣ, аз Худо хоҳиш кунед, бародари мо хати мо биё. Дар дунё хати мо меши суҳбат мекард. Мо гапи ӯро гирифтем, амал кардем, шояд ӯ худаш амал накард. Худоё мо хоҳиш дорем бародари моро биё. Худоё агар дар ӯ ҷаннат дидори ту набошад ва ризои ту набошад ва дидори пайғамбару шафоати пайғамбар набошад, мо дар ӯ ҷаннат дар кор нест. Бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҷаннат шодӣ дорем. Акун тарафи ҷаннат меред. Сураи Ёсинро мехонем. Саломун қавлан мин раббир раҳим. Ҳам ту рафтаесте ки Аллоҳ рӯпарӯд меояд. Ассалому алайкум. Эй ҷаннатиҳо, мехоҳед азиз зиёдтартон буд. Ҷаннатиҳо Худои мо бо Расулуллоҳ. Мо аз оташи ҷаҳаннам халос шудем, дига чӣ бихоҳем? Худо мегӯяд хоҳишҳои доред фаромӯш кардем. Ман ин рӯз аз шумо розиам, дига аз шумо хафа намешавам. Ва дидори бемислу монандша нишон дод. Ҳама сара дар саҷда мемонанд. Пайғамбар мегӯяд, Аллоҳ мегӯяд ирфаъу руусакум, сароро бардоред, дига саҷда мара тамошо кунед ва ман шуморо тамошо мекунам. Медонед ҷаннат чӣ қадр неъмати бузург аст? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ман бародар охир инсони ҷаннатиро мегӯм, болош хитон файсала кунед. Охирон инсоне ки баъди ӯ дига касе ҷаннат намедрояд. Ҳамто кӯдаки наоши камолат мерав, мегӯям хихча аз оташи ҷаҳаннам бароварда кашида кашида бурдаса ки Аллоҳ фарёдш мекунад, э фулони бачаи фулони бара ҷаннат. Мерава ки ҷаннат пур аз ҷо нест. Меоя мегӯяд эй Худо ҷаннати ту пур аз ҷо нест. Дубора мегашт бурам. Сеюм бора дидин аҷиб алам мекунад. Худоё ту мара масхара мекунӣ. Ман дар дунё гапта нагирифтам, имрӯз ту мара шарманда дорӣ. Охир ҷаннати ту пур аст, дигар ҷо нест. Ман куҷо бурам? Ҳатто як ҷои ман нест. Аллоҳ ин қадар раҳмаш мекунад. Мегуфта ҳамун ҷаннатеро ту гумон мекунӣ пур аст, ягон ҷо нест. Дар ҳамун ҷаннат мисли подшоҳои дунё мақому мартабаву хидматгору битмаима розӣ мешӣ. Худо ризои бандаи гунаҳгорро ҳосил буд. Пайғамбар мегӯяд нози ҷаннатиро би бо Худо қаҳрӣ мекунад, гап намезанад. Ду баробар душ метун, гап намезана, се баробар, чор баробар, вақт мега панҷ баробар ди подшоҳои дунё мақомат метун, мега فيقول في الخامسة رضيت ربي, ака худо манам вай ту розӣ шуд. Ҳаракат кунин, ҷанната аз худ кунин. Инсон ҷанната бо як калима метавонад ҳосил бикунад, агар барои ризош бошад. Парвардигоро, ними акҳо додарои ма дар инҷа шиштан, мақсадшон хӯрдан нест, мақсадшон як чиз аст, ризои ту аст, аз ҳамин розӣ бош. Парвардигоро, чӣ гуна аз мо падару модарро бурдӣ, агар то ҳол дар саволу ҷавобат гирифтор бошанд, худои саволу ҷавобошонро осон кун. Худо қабрҳошонро боғе аз боғҳои ҷаннат ва арвоҳшонро аз мо хушҳол бикун ва аз хушҳоли арвоҳшон тамоми аҳли қабристонро хушҳол бикун. Агар ҳаётан болои сари мо ҳамчун соябони сар нигаҳбон, аҳлу аёлу фарзандомона сабаби зебоии зиндагонии дунё ва сабаби ифтихори рӯзи қиёмат насиб кун. Худои, чӣ гуна падару модару бародарои моро бурдӣ, рӯзи моро мебард, морам танҳо мемонанд. Ами рафиқамон хоки бисёра боломон мепартанд, ки дигар аз ҳоли мо бехабаранд. Худои, дар ҳамон рӯз ту моро танҳо магузор. Худои, рӯзе мешава, моро саволу ҷавоб мекунӣ. Мо дар ҳамин дунё иқрор мекунем: э худо, мо беҳад гуноҳи бисёр дорем. Агар пеши ту мерем, мо умед ба раҳмати ту, шафоати паямбар. Худоё, ба камбуди мо нигоҳ накун, ба бузургии худат нигоҳ. Худоё, ба камбуди мо нигоҳ накун, ба ғамхори паямбар нигоҳ. Худоё, барои мо шида сари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам хам накун. Худоё, агар дар байни мардум суол мекунӣ, ба раҳмонит моро суол бикун, ба қаҳорӣ ва ғазобит моро суол накун. Худоё, агар ба қаҳорӣ ва ғазобит моро суол кардӣ, мо туро аз раҳмонит суол мекунем. Агар айбҳомонро ошкоро кардӣ, худоё, мо туро аз саторит мепурсем, ё сатор. Парвардигоро, ту қад бузургӣ, ту қад меҳрубонӣ. Мо гуноҳ мекунем, мепӯшонӣ гуноҳои моро, мо лекин шарм намекунем, дубора даст ба гуноҳ мезанем. Камакак мушкилӣ биёй, туро ёд мекунем, мушкилӣ момро туро фаромӯш мекунем. Худоё, ҳама шаб мешавад, дарҳош бастаи, магар дарвозаи ту баста нест. Худоё, мо хоб мерем, ту хоб намери. Худоё, ба ҳоли мо раҳм, моро дар байни мунофиқину мушрикин масхара накун. Худоё, агар моро дузах барӣ, мушрикҳо, мунофиқҳо мегӯянд: ҳам мусулмоно, худо пайғамбартон гуфт ла илаҳа иллаллоҳ бигӯен, ҷаннат медиҳем, чаро бо мо дар дузах месӯзем? Мо чӣ ҷавоб метиҳем? Худоё, қатъи мо қаҳрӣ накун. Мо 30 сол, 40 сол қатъи ту қаҳрӣ кардем, як бемориро овардӣ, ҳама аз ҳама гирезон шид. Худоё, ҳатто Мадина рафтана манъ кардем, Макка рафтана манъ кардем, ҳатто фарзандову падароро дига оғӯш намекардем. Худоё, ин бемориро дур бигардон. Ёро, моро дар қиёмат гуфта будӣ, падар аз фарзанд мегреза, мо дар ҳамин дунё дидем. Худоё, шояд мо намоз намехондем, шояд закот намедодем, шояд ҳамсояҳомон гурусна буд, мо сер будем, шояд падари пир доштем, хидмат накардем, модари мазлум доштем, хидмат накардем, шояд ӯ кӯдакакҳое ки дар даруни баҳрҳо луқмаҳои моҳиё шиданд, аз мо шикоят карданд ва ин балоро болои сари мо овардем. Худоё, чӣ гуна оно бандаотанд, мо ҳам бандаот ҳастем. Илтимосат мекунем, хоҳиш мекунем, мушкилиҳоро аз мо дур бигар. Парвардигоро, ҳама каса мо ҳамҷа як хоҳиш дорем. Худоё, ту худои мои, мо розием, лекин мо ҳам бандаои туем, тамаи мо розӣ буд. Худоё, дини исломро болои мо овардем, мо қабулш дорем, моро ҳамчун мусулмон қабул кун. Худоё, паямбарро болои мо фиристодем, мо қабулш дорем, моро ҳамчун уммати ӯ қабул кун. Худоё, ту рӯзи қиёмат фарёд мекунӣ: уммати расулулло куҷоянд? Мо акҳо, додаро ҳама даст мебардорем, сар баланд мекунем. Худои, сарои моро хам накун, дастҳои моро поён накун. Парвардигоро, ини ҷавоноро дар сафи ҷавонмардӣ нигаҳбон бош. Рӯзи қиёмат рафиқи расулулло, Абубакру Умару Усмон, агарчи мо мисли оно амал надорем, лекин ӯро дӯст медорем. Худоё, худат ваъда карда, ки ман шарм медорам, вақте банда даст бардорам, ма дасти ӯро холӣ бигардам. Худои, дастҳои холӣ моро холӣ нагардон. Худои, дастҳои холӣ моро холӣ нагардон. Худои, дастҳои холӣ моро холӣ нагардон. Худои, мо шарм медорем, ба ин забони дурӯғ мегӯем, туро ёд бикунем. Қалбе ки дарунаш пур аз кибру ғуруру ҳасад аст, даъвои дӯстдорӣ мекунем. Аммо чӣ илоҷ, ки мо бандаи кем? Ту моро худат банда гуфтӣ, абд гуфтӣ, оҷизу муҳтоҷу нотавон ва хута аҳаду самад гуфтӣ. Худоё, ба камбуди мо нигоҳ накун, ба бузургии худат нигоҳ. Худоё, агар ту моро набахшӣ, ғайр аз ту моро кӣ мебахшӣ? Худоё, агар мо дарди дилмонро ба ту нагӯем, ба кӣ бигӯем? Худоё, мо шикоят